Салом алейкум, ман як репера кофтаистам, МС 2 кило гӯшт. Дар наворҳо пайдо намешавам. Я қаҳр мекунам, бояд Абдурозиқ меёрам. Э, акама доди худо дис мезанам. Салом тамошобинони муҳтарам, ин барномаи Rap News аз канали Rap Portal. Акнун барои рехтани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, сафедшавии пӯсти бадан ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред шумо, ё ин ки қадатон паст аст, мехоҳед қади худро баланд кунед, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ҳамаи ин мушкилиҳо раъи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои Софт Савдо. Доставка дар шаҳри Москва ва Питер муддати 24 соат. Барои дигар шаҳрҳои давлати Русия доставка 3 рӯз мебошад. Барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Барномаи имрӯзаро сар мекунем ай 0 грамм. 0 грамм клипи нав бироварда ва камтаракша нишон дод. Тамошо мекунем. Барон, треки душанбеш тайёр шид аллакай. Агар клипш накуна, метонем як рӯзада да каналш даромада гӯш кунем. Вале агар клип куна, як ду ҳафта пас. Сиван гуфт, ки треки Абдурозиқ ва Фахр беҳтарин ай ва ваъда дод, ки клипш мода маъқул мешавад, барое ки съёмкаш тенҷ гузаштагиай. Съёмкаи клипи Абдурозиқ Фахр даем, хак тамомуш кардем, уже омадаем, хеле то хӯрдем. Девонаи баъд шид клипшон, ждат кунед, ман боварӣ дорам, ки ҳаматон да маъқул мешавад. Эйдие ки Диловар треки Туй муборак хондай. Трекш созай, нағзай, не ки ба фирм ки давомуш натӣ бо хубтар мешавад. Барое ки бо сар мешавад трекҳои Туй муборак, 1 2 3 4 ам хе мерава бад. Туят муборак, бихандаку, ман мерам. Сиван, фарзанди аввалин муборак бошад. Бигзор фахри падару модару ватан бошад. Брат, Сиёвуш, хай ҷанчаон боря. Ҳамҷаем. Сар шуда. Делай, қариб ки ҳар рӯз трекҳои нав бировардестай, вале дастгирӣ ай тарафи мову шумо систай. Ҳама каса медорем, трека гӯш мекунем, братчикара дастгирӣ мекунем. Талантай. Чейз, клипи нав кадестай, қатъи нами духтарак. Медорем, қаакша тамошо мекунем. Чейз? Чейз? Чӣ клип кардастен шумо? Лилвес қатъи Чейз як треки лирика тайёр кардестанд. Трекшон беҳтарин мешавад. Бародаро, аҳамият додестен, ки Чейз чӣ хел пешравиё кардестай. Мақсад бетараф намонед, дастгирӣ кунем бачаро. Шон МС ответи зур дода доди худо. Кудурен тамошо кунем, ки шумо ба ҳамин ответ розиен ё не? Муҳтарам доди худо Шайх, директори Rap TG, брат. Агар ту да ёдат бошам, ман да як консерте да ки ту баранда будӣ, уҷадам ҳамин гапа гуфтагиям, дар чанд интервюи дигаам. Як гапат мегум, ҷавоби ин ҳамин қадар хитағам додӣ, минуту соат ответ додӣ, ҷавоби ҳамаш да ҳамин қа гапае ки ман гуфтагим, ки саҳнаи реп театрай. Ман актёри ҳамун театрам. Брат, баъд ман ту гуфти худат, ки ман ту медонем, ки хел темай, ман ту ҳардумон медонем, ки чӣ хезера дӯст медорем мужик. Агар ами репа хезе мехонд, ту тарафҳои плюсша мегуфтӣ. Треза вақте ки нигоҳ мекунӣ, борон мезана, дар назари тиллою чалай, дар назари як аз дигар шукуфтани сабзаву гала дарахтову инкишофёвиву ғилчаву гункунӣ. Як кас гуфти гапо борона фоидаи табиат мебина, ту фақат лою чалша дидести, айби ман нест, брат. Хезе да пешравии репай, хезе да майдони репай, хезе да алови реп бензин рехтесай. Ва ина бояд пешравии дига ай Симпо. Тамошо мекунем. И клипи Карлеон даже гудакодам таъсир кард. Дилик МС дар Хуҷанд дамаш гирифтестай, вале реперое ки баробари Дилик МС сар карда буданд ва ё пешравӣ кардестанд. Дилик, трам ягон чи бикӯхӣ. Иҷа чӣ гап бошад? Фред асапа маҷбур дорад, ки қоил шавад, ки мухлиси ғамзадуай. Кас разбор кистам, я ҳафташ. Эй, акай сторис киста иҷада хитай хали гангста наги мухлиси ғамзадаи. Бисёриҳо ба орзуҳошон расиданд, вале баъзеҳо зиқ шиданд. Баъди инами видеои Ҷонон. Ҷонон дар видеош гуфт, ки ман блогериро бас кардам. Ҳаракат не, ман ваъда мекунам, ки ман дигар соф дар YouTube дар наворҳо пайдо намешавам. Клипи М-Фавик аллакай дар каналаш биромадагиай бо номи конкурс. Медурем, тамошо мекунем, дастгирӣ мекунем. Ғарибача да под наза нахор, ғарибача боши ту зинда, ғарибо респект. Касе мехоҳад, ки сахт битарсаву пеши мулло рафта хича бихона, марҳамат, М-Фавика за рулём шинонене, дар бараш бишинен ва 1 километр бирен қатиш. Табрик ака. Э, бе гир рула. Э, а бача ту мара нахо бовар накунӣ, ама тормоза гум накунам. Э, ба худо. Хаб ку. Фароша гиром. Шон МС як реп хон бо номи Мавт ва пешакӣ гуфт, ки духтаро хафа нашавед. Дар дигар давлатҳо Эминема тортори сар мекунанд, вале дар Тоҷикистон таги мошин мекунанд Эминеми тоҷикиро. Аммо Эминеми гуфтагитон инамия ина. Устои мошин шуда сағира. Инаму Эминеми тоҷикӣ гуфтагӣ инами таърифитон инамия ина. Омон Ҷонс як гала гапи русӣ нависагие. Ёд гирифтаи русӣ нависира, дурен хонед. Ралик МС 2 кило гӯшта фит даъват кард. Дидем, бародаро, МС 2 кило гӯшт чӣ хел известный шуда. Салом алайкум, ман яра перакофтестам. МС 2 кило гӯшт дар ҷое ҳасти нести, биё контракт мебандем, бародарҷон. Бояд дар бораи нози рептиҷи як трек дукаса бихонем. Дар ҷое ҳасти нести, личка да бидро. Контракт мебандем, яъне сумуш ме. Хонум Сара баъри подписчикош, мухлисош ва мо зебогиша нишон дод. ЮС Мантелиано дар боғи шаҳри Душанбе сайру гашт дорад. Бигард, бародар, хотираҳои нағз бигӣ. Ай тарафи мо ягон хизмат шид, алоқа кар. Ту мода меҳмонӣ. Шахер трекчаи нав кардагиай, вале напартофтесай. Мо ҳама интизорем. Эй, партош. Навиг МС видеои батлша қати Ҷонон пеши одамои махсус бурдесай. Агар иҷозаташ диҳанд, мепартояша ютубда. Бародарон, навори батл пра тайёр шид, амра проверка бурдестем, одамои масъул, нафарои ӯҳдадори ҳамин кор проверка мекунанд, гап чапоша пурра иҷозат мондадан дар канал мепартоемш. Камтараки дига сабр, бародарон. Ва бо доди худода ответ дод. Бисо омада лезид наки, ки Абдурозиқ мебиёрам. Мегӣ, ки ай копия мекунӣ, бо ай барон копия кардӣ, ай через трасса хайб қапидӣ, корои шона кардасӣ. Лулям хеле гап чап кардам, ёз як қаҳр мекунам, бо Абдурозиқ меёрам. Ай дастам меояй корам. Бигустатор Парвизи Тоқи ТВра мороженое фурӯш гуфт ва ӯ ответаш дод. Гуфт, ки ту ҳолам беақлӣ. Ана Навиг МС-ра кондуктор гуфт ва Навиг МС гуфт, ки ту мойчики Шон МС. Фурӯш як кондукторра чӣ бугум? Таги сидан ягон чиро дастигат накардагиам. Мана ягон одаме, ки ақаллан дар ё ченима чиз дошта боша, бига, баъд ман фикр кунам, ая мороженое кондуктор аҳамият. Фурӯш як кондукторра чӣ бугум? Таги сидан ягон чиро дастигат накардагиам. Мана ягон одаме, ки ақаллан дар ё ченима чиз дошта боша, бига, баъд ман фикр кунам, ая мороженое кондуктор аҳамият. Ва дар охири барнома Шон МС бо ҳамроҳии Шонча тасмим гирифтанд, ки доди худода дис бизананд. Шумо дар ин бора чӣ фикрро доред? Э, ака, ман доди худода дис мезанам, хаб ки додарҷон. Ака, ман доди худоро биёй таъриф кун, хаб ки додар. Тамошобинони муҳтарам, ин буд барномаи имрӯзаи мо. Барои 20 сомон кор кардан ба рақамҳои зери видео буда муроҷиат кунед. Ба шумо мефаҳмонанд, ки чӣ бояд кард. То барномаҳои оянда, хайр.